ана ҳамдиёрони азиз, мо токро амхе буридем. Анамхе навда мондем. Навори аввалро бинед ва навори мани дуюмро бинеду худатон хулосабарорӣ кунед ки чӣ хел ман навда мондам. Навдаи хушрӯашро барои бастан мондам. Ҳар ҷоҳо бинед дубуғум мондам. Барое ки вай ана ин дубуғум, ана ин дубуғум, ана ин дубуғумак бо куҷо мондам, бо ҳама ҷода бо мондам. Ҳамино соли оянда бо навдаҳои нағз метиҳанд. Инора мебуриму навдаҳое ки аз ин дубуғумаҳо метиҳад вая барои соли оянда мемонем. Сучук замишени мегӯянд урусо, ана шохи ивазкунанда, аинҷа навдаи ивазкунанда мебурояд. Ана имсол ино бисёр худохоҳад мебанданд, ҳам қадар бисёр мебанданд ки то гуфтанд ин ангури маникюр фингер аст, яъне президентӣ аст. Ва боз ман шумо аз давоми ҳамин ангуртии ҳамин дарахти ток ба шумо нишон медиҳам. Дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурвабо бошед.